Ҳайати мунтахаби олимпии кишвар бо шумули 23 нафар, аз қабили 10 варзишгар, субҳи имрӯз тариқи хатсайри Душанбе Истанбул ва аз он ҷо ба шаҳри Токио сафар намуд. Дар Олимпиадаи Токио кишвари моро 10 варзишгар дар чор намуди варзиш: Баҳодур Усмонов, Шаҳбоз Негматуллоев, Сиёвуш Зуҳуров дар риштаи бокс, Сомон Маҳамадбеков, Акмал Муродов, Комроншоҳи Устопирён ва Темур Раҳимов дар намуди ҷудо, Анастасия Тюрина ва Олимҷон Қурбонов дар шиноварӣ ва Илдар Аҳмадиев дар варзиши сабук аз намуди давидан муаррифӣ мекунанд. Қабл аз сафар дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе варзишгарони кишварро қаҳрамони бозии Олимпии Рио де Жанейро ва феълан муовини раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Дилшод Назаров сарҷамъ намуда, ба онҳо комёбиҳо таманно намуд. Хотиррасон мекунем, ки Гулсумби Шарифова бинобар осеб бардоштани пояш ҳамроҳи дигар варзишгарони меҳан ба бозии олимпии Токио рафта натавонист. Маросими тантанавии кушодашавии бозиҳои олимпӣ 23 июл баргузор мешавад. Парчамбардори ҳайати олимпии Тоҷикистон дар маросими ифтитоҳи бозиҳо Темур Раҳимов мебошад. Варзишгарони мо сабқатро аз 24 июл оғоз мекунанд. Дар он рӯз Сиёвуш Зуҳуров дар намуди бокс ба ринг мебарояд. Рақобатҳои варзишгарони тоҷик ва дигар қӯзмоиҳоро телевизиони «Варзиш» мустақиман манзури ҳаводорон мегардонад. Дар ин замина ҳайати эҷодӣ ва техникии муассисаи давлатии телевизиони «Варзиш» ба макони баргузории мусобиқа сафарбар шуда, гузоришҳои хабарӣ ба таври мустақим ва саривақтӣ аз ҷараёни рақобатҳои варзишгарони кишвар пешниҳоди бинандагон мегардад.